Қиссаи модар. Қиссаи модар бузург аст. Духтаре ба ҷавоне мегӯяд: ман туро дӯст медорам. Писарак писханди зада мегӯяд: аз кай боз? Духтар мегӯяд: аз вақте дидам то вақти мурданам. Ҷавон мегӯяд: ман касе дорам, аз ту ҳам бештар дӯстам медорад. Духтарак бо чашмони ашколуд мегӯяд: қасам, аз ман дида касе бештар туро дӯст намедорад. Агар хоҳӣ худамро мекушам дар пеши ту, бовар кун, касе туро мисли ман дӯст намедорад. Ҷавон боз хандида мегӯяд: вақте ту надонӣ касе ҳаст аз ҳама бештар маро дӯст медорад. Ман ба ҳама оламиён мегӯям, аз ҳама бештар маро касе дӯст медорад. Вақто дар дунё набудам, вақте ман дар шиками модар будам, ӯ намедонист ман сиёҳ ё сафед, зебо ё безеб, солим ё не. Модарам дӯстам медошт. Оҳиста менишаст то маро дарде нарасад. Оҳиста мегашт то ман худамро осуда ҳис кунам. Оҳиста мехуфт, бо навозиш мегуфт: фарзандам чӣ хел худро ҳис мекарда бошад. Эй фарзандҳо, ба қадри модар бирасед. Аз ӯ дида касе шуморо дӯст нахоҳад дошт. Модар бузург аст. Биҳамдуллоҳ, ки дар олам азизу сарваре дорам. Накӯгуфтору хушгуфтору зебо модаре дорам. Чу бошам дар канори ӯ, бувад ғам дар канор аз ман. Накӯгуфтору хушрафтору зебо модаре дорам. Тамоми моли дунёро нисори мақдамаш созам, ки аз дунё зи молу зар басе ман беҳтаре дорам. Наметарсам зи печи тоби роҳу зиндагӣ ҳаргиз, ки дунё дидаи омӯзгоре роҳбаре дорам. Дар ин дунёяму аз охират ҳам маҳваре дорам, ки дар зери қадамҳояш биҳишту кавсаре дорам. Азизон, ба қадри модарони ҷон бирасед.